дар ҳақиқат дар ҳар як шаҳру ноҳияҳои мамлакат кохи фарҳангии фароғатӣ барои сокинон яке аз ҷойҳои гузарондани чорабиниҳои фароғатӣ ва оммавӣ мебошад. дар ноҳияи Шаҳринав ду кохи фарҳангии фароғатӣ аст ки он ба талаботи имрӯз ҷавобгӯй набуда танҳо ба як макони хомӯшӣ табдил ёфтааст. имрӯзҳо ки дар тамоми минтақаҳои мамлакат созандагӣ ва бунёдкории иншоотҳои бузург бахшида ба 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон бо суръат идома дорад, аз ҷониби мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии ноҳияи Шаҳринав дар якҷоягӣ бо вазорати фарҳанги ҷумҳурии Тоҷикистон дар маркази ноҳия сохтмони кохи фарҳангии фароғатӣ барои 500 ҷои нишаст муташаккилона ҷараён дорад. ҳамчунин гирду атрофи ин кохи фарҳангии фароғатие ки масоҳати 1 гектарро ташкил медиҳад, аз тарафи корхонаи манзилии коммуналӣ, иdoravу ташкилот ва шӯъбаи ҳифзи муҳити зисти ноҳия садҳо гулҳои ороишӣ, дарахтони ҳамешасабз шинода шуда ва зери дарахтон нарм карда мешаванд. дар асоси амр президенти ҷумҳурии Тоҷикистон оиди ҷашн гирифтани 30-солагии истиқлолияти ҷумҳурии Тоҷикистон, нақша чорабиноии мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатӣ ва ҷамоати деҳот то имрӯз дар ҳудуди ҷамоат иншоотҳои ҷашнӣ ба монанди кошонаи ҳусн, сехи дӯзандагӣ сохта ва истифода дода шуд ва инчунин корҳо дар ин самт сохтани бунгоҳи замонавӣ ва иншоотҳои ҷашнӣ ба монанди синфхонаҳои иловагӣ, таъмир намудани роҳҳои маҳаллӣ бо дастгирии соҳибкорон идома дорад. аҳли ҷамоатчигии деҳоти Сабоҳ кӯшиш дорад ки ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлати ҷумҳурии Тоҷикистонро бо яке аз музаффариятҳо ва бо дастовардҳои назаррас истиқбол гиранд. аз идораи меъморӣ назди мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии ноҳияи Шаҳринав иттилоъ медиҳанд баҳри дар сатҳи баланд пешвоз гирифтани ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон зиёда аз 300 иншооти хурду бузург ба нақша гирифта шуда, то имрӯз синфхонаҳои иловагӣ, дуконҳои хизмативу маишӣ ва майдончаҳои варзишӣ ба истифода дода шуданд. боғи фарҳангии фароғатии ноҳия низ ки дар марказ аз нав таҷдид мегардад, бо мақсади фароҳам овардани шароит барои фароғату истироҳати сокинон, бахусус кӯдакон дар ин ҷо чархофалакҳо ва дигар воситаҳои дилхушии кӯдакон насб карда шуда, то ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон мавриди истифода қарор мегирад.